вазорати тандурустии Тоҷикистон тасмим гирифтааст дараҷаи тахассуси табибонеро ки дар иҷрои вазифаи худ эҳтиёткор нестанд поён барад. имсол 28 корманди соҳаи тиб аз тарафи хадамоти назорат дар соҳаи тиби кишвар барои иштибоҳи техникию тактикии тиббӣ ҷазои маъмурӣ гирифта 42 нафари онҳо аз 400 то 1600 сомонӣ ҷарима шуданд. таҳти назорати ҷиддӣ гирифтани фаъолияти табибон дар Тоҷикистон дар ҳолест ки сокинони кишвар аз хизматрасонии тиббӣ шикоятӣ зиёд мекунанд ва ҳолатҳое ҳам ҳаст ки бархе сокинон аз ҳалокати наздикони худ дар натиҷаи иштибоҳи духтурон ба расонаҳо шикоят мекунанд. абдуваҳоб каримов сокини 29-солаи шаҳри Душанбе ки пас аз як садамаи нақлиётӣ ҷарроҳӣ шуд иддао дорад ки дар пайи иштибоҳи табибон ҳангоми ҷарроҳӣ сутунмуҳраш дигар бора шифо наёфт ва ҳоло аз пои равон мондааст. намекарданд ҷарроҳӣ як моҳ хатаби кашов мекарданд ва оператсия давом медодан мешид. ҳайо сурат гирифтан ҷарроҳӣ кардан оҳан задан титан гуфтан оҳан задан пластик титан назадан набо дуюмборам титан гуфтем дуюмборам титан назадан оҳани пластик бурдан хапа намедонам ҳай поликлиника мебия мегам ё ҳаштум корпус дабо барента пеши аввал уже ду бор шид инвалид кард боз сем бор мекишавад. табибон мегӯянд онҳое ки ба кори худ содиқанд кам нестанд ва кӯмак ба афроди беморро вазифаи ҷонии худ медонанд. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон низ 13 июн дар нишасти матбуотиаш дар Душанбе таъкид кард ки бар асоси рафтори дағали як пизишк ё бемористон набояд ба ҳамаи онҳо баҳои бад дода шавад. برای همه را گفتن که مناسبت دغوانه میکنن از کی تبابت میکنن